Субҳи 28 сентябр мунтахаби футболи Тоҷикистон бо Ҷоми Шоҳигарии Таиланд ба Душанбе омад. Дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе масъулини соҳа, роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, мухлисон ва ҳаводорони футбол барои пешвози ҳайати мунтахаби кишвар ҷамъ омаданд. Ёдовар мешавем, ки дар Ҷоми Шоҳигарии Таиланд мунтахаби футболи Тоҷикистон таҳти роҳбарии Петр Сегерт ду бозӣ анҷом дод. Дар бозии якум Тринидад ва Тобагоро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод. Дар бозии финалӣ бошад, бо яккачинии Малайзия дар силсила зарбаҳои 11 метра футболбозони тоҷик маҳорати баланд нишон доданду ғолиби Ҷоми Шоҳигарии Таиланд гаштанд. Мусобиқоте ки мо дар он ҷо гузарондем, хеле бозиҳои хуб гузарондем, аз бозиҳои худ розӣ ҳастем ва ин омодагӣ аввалини мо ба Ҷоми Осиё сар шуд ва дар бозиҳои оянда кӯшиш мекунем, камбудиҳоро бартараф кунем ва хуб ба Ҷоми Осиё омода шавем. Ширкат дар мусобиқаи болозикр ин як марҳилаи омодагӣ ба қисми ниҳоии Ҷоми Осиё ба ҳисоб меравад. Ба андешаи ситоди мураббиёни тими миллӣ, футболбозон аз уҳдаи вазифаи дар пеш гузоштаашон ба хубӣ баромаданд. Атмосфераи хубе, ки дар тим буд, ба мо ёрдам кард, ки мо ҳамаи ҳамин мушкилиҳоро аз сар гузаронем ва хуб ба бозии бо дастаи Тринидад ва Тобаго тайёрӣ дидем. Гарчанде ҳариф хеле пурқувват буд, бисёр ҳариф ҳам дар ҳақиқат мустаҳкам буд, лекин ҳамун нақшае, ки мураббиён доштанд, ба футболбозон гуфтанд ва албатта ин хел мо метавонем гӯем, ки чанд нақшаи хубам дошта бошад мураббӣ, лекин бе футболбозон онро амалӣ кардан дар майдон намешавад. Ва албатта футболбозони мо дар ҳақиқат фарзандони баномуси миллат ҳастанд, баромаданд ва хеле хуб ҳунарнамоӣ карданд. Ситораи асосии мунтахаби Тоҷикистон дар мусобиқаи Ҷоми Шоҳигарии Таиланд ин дарвозабон Рустам Ятимов гардид, ки тавонист дар силсила зарбаҳои 11 метра дарвозаи худро аз гол эмин бидорад ва бо як маҳорати баланди худ ғалабаи тими миллии кишварро таъмин созад. В первую очередь хочу поблагодарить, так скажем, за теплый прием. Люди пришли, это приятно, спасибо им большое. А в плане игры и результатов, конечно, это пошло на пользу, в первую очередь с точки зрения того, что мы наиграли какие-то новые связи и так далее. Набрали очки для рейтинга FIFA. Они нам очень необходимы, потому что скоро будет жеребьевка, и у нас есть хороший шанс попасть в третью корзину из четвертой, тем самым увеличить свои шансы на выход из группы дальше.